салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад Эверест, макони марг, қулаи баландтарини ҷаҳон. ҳодисаи ваҳшатноки ба амал омада дар соли 1996. дар соли 1953 ду нафар кӯҳнавард аввалин шуда Эверестро фатҳ карданд. баъди ин бисёре аз кӯҳнавардон мехостанд фатҳи қуларо кунанд, аммо баъзе дар қалби сардии қула баъзе норасида ҳалок мешуданд. ин ҳодисаҳо тамоман кӯҳнавардонро ба тарс намеовард. соли 1992 Роб Холл гурӯҳеро ташкил кард, ки дар ин гурӯҳ кӯҳнавардон ва сайёҳони сарватманде буданд. дар байни 4 соли ташкили ин гурӯҳ боре ҳам ба ҳодисаи дучор нашуда буданд. фатҳи бисёре аз қулаҳоро мекарданд. нафаре ҳам ҳалок намешуд. ҳадафи охирини онҳо Эверест буд, макони марги чандин кӯҳнавардон. ин макони ваҳшатноке дар тамоми рӯи дунё мебошад, ҳарчанд агар аз дур зебо ҳам намояд. то соли 1996 ин гурӯҳ қариб 20 экспедитсияро анҷом дода буданд. соли 1996 ин гурӯҳ бо роҳбарии Роб Холл мехостанд Эверестро фатҳ кунанд. чӣ ба сарашон омад, бо чӣ ҳодисаҳо рӯбарӯ шуданд, оё онҳо тавонистанд фатҳ кунанд? дар навори имрӯза хоҳед фаҳмид. Роб Холл бо аҳли гурӯҳ ҳама чизҳои заруриро барои парвоз кардан ба кӯҳ ҷамъ мекарданд. кӯҳнавардон муошират мекарданд, ки бизнеси мо хело поён шуда истодааст. ҳамин вақтҳо қариб 20 гурӯҳ дар поёни Эверест қарор доранд ва мехоҳанд фатҳи қуларо кунанд. дар гурӯҳи Роб рӯзноманигорон буданд, ки мехостанд аввалин шуда хабари фатҳи қуларо ба мардум расонанд. пеш аз сафар баромадан Роб бо ҳамсараш хайрухуш мекард. занаш ҳам дӯстдори саёҳат дар кӯҳ буд, аммо бо сабаби ҳомиладор буданаш рафтан натавонист. дар фурудгоҳи Катманду бо чандин нафари дигаре ба он макон мерафтагӣ шинос шуданд. бек хаткашон Дак ва рӯзноманигор Ҷон. рӯзноманигор мегӯяд, соли гузашта хаткашон дар қисми ҷанубии Эверест буд. хаткашон ба маконҳое мерафт, ки худи бек нарафта буд. онҳо ба меҳмонхона рафтанд ва бояд ҷамъомадро бо роҳбарии Роб мегузарониданд. Роб Холл мегуфт, бояд ба роҳе равем, ки ба мо осон бошад ва бояд барои бехатарии худамон кӯшиш кунем. мегуфт, маконе мебошад, ки дастҳоро сармо мезанад ва инсон дар баландие, ки самолиёти Боинг парвоз мекунад, нафас кашида наметавонад. дар ин минтақа инсон аз норасоии ҳаво метавонад ҳалок шавад. сайёҳон 40 рӯз вақт доштанд, ки бояд хуб омодагӣ медиданд. онҳо бо чархбол ба шаҳри наздикии қула парвоз карданд. шаҳр дар баландии 2860 метр қарор дошт. аз он ҷо онҳо бояд пиёда ҳаракат мекарданд. онҳо то шаб ҳаракат мекарданд. бек бисёр афгор шуда буд. Роб Холл мегуфт, ман бояд шуморо солим бурда ва солим баргардонам. дар охир онҳо ба қароргоҳ расиданд. ин шаҳраки хаймаҳо дар поёни Эверест дар баландии 5364 метр қарор дошт. дар ин макон ба ғайр аз кӯҳнавардон, меҳмонон, сайёҳон ҳам буданд. бо хелен тақсимотчии қароргоҳҳо ва базаи истироҳатӣ шинос шуданд. Роб бо Кот Фишер вохӯрд, яке аз рафиқ ва пайрави ӯ. Кот Фишер нардбонҳоро дар ҷойҳои хатарнок насб мекард. дертар онҳо бо доктор Карилен шинос шуданд. ӯ дар бораи риояи тиббӣ дар Эверест маълумот медод. дар аввал сайёҳон бояд нафаскашии солиме дошта бошанд, ки дар ҳар як баландӣ баромадан нафаскашӣ мушкилтар мешавад. ва мегуфт, дар он баландӣ як ҳолати аҷибе рух медиҳад, ки кӯҳнавардон либосҳояшонро канда мепартоянд, гӯё дар гармӣ бошанд. кӯҳнавардони зиёде ба ин ҳолатҳо дучор шуда ҳалок шудаанд. аз сардии зиёд, майнаи сар ва аз норасоии ҳаво шушо осеби сахте дида ин ба марг оварда мерасонад. дар яке аз баландӣ хаткашон Даг ба сулфа задан шурӯъ кард. духтур ӯро муоина карда дору медод. дар яке аз дигар боло рафтанҳо боз бо дигар мушкилӣ дучор шуданд. кашфиётчиён бисёр ва роҳ дуто буд. дар бисёри ҷойҳо роҳбандии бисёре мешуд ва ҳаракат карда намешуд. бо сабаби таъхир ва озод шудани роҳ онҳо аз хунукӣ азоб мекашиданд. бек дар яке аз гузаштан аз пиряхҳо бо дастони сармохӯрда қариб ки ба поён меафтид. ӯро наҷот доданд. ӯ норозигии худро баён мекард. мегуфт, ман барои ҳамин роҳбаладонро пардохт мекунам, ки дар роҳбандӣ банд бимонам. Роб Холл ба нафарони дигар мегуфт, ки бо риоя кардани вақт ҳаракат карда бо навбат роҳ биравед.
аммо ин суханҳо ҳатто диққати онҳоро ҷалб намекард. Роб бо Кот Фишер муроҷиат карда бо ӯ ҳамроҳ шуд ва бояд якҷоя мебаромаданд. Дар яке аз баромадҳо ба Роб хабар доданд ки ҷинсияти фарзанди ба дунё меомадаи ӯро аниқ карданд. аз ин хабари хуш ӯро табрик мекарданд. 9 май гурӯҳ бо роҳбарии Роб Холл ва Кот Фишер барои фатҳи ин қулъа ҳаракат мекарданд. ҳоли яке аз сайёҳон бад шуд. Фишер ба яке аз қароргоҳи наздиктарин барои хабар додани вазъият фаромад. сайёҳро бурд. дар рӯзи дигар дар наздикӣ тарма фаромад. нафаре ба поён лағжид, аммо Роб аз ресмони он дошт. дар қароргоҳи навбатӣ Роб ба Фишер ба тамос баромад. Фишер он нафарро расонда мехост баргардад. хунукии зиёд ба саломатии Фишер осеб расонда буд. аз қароргоҳи асосӣ Хелен хабар дод ки аз тарафи уқёнуси Ҳинд ҳавои ноустуворе ба ин тараф ҳаракат мекунад. дар хайма Бек мегуфт: дар хона худамро нороҳат ҳис мекунам ва барои ин ба кӯҳ мебароям. ман дар ин ҷо хело хушбахтам, мегуфт. онҳо боз ҳаракат карда ба қароргоҳи чоруми муваққатӣ ба баландии 7951 метр расиданд. маконе ки нафаскашӣ мушкил шуда буд ва бо ёрии кислород ҳаво мегирифтанд. Кот Фишер ҳам расид. 10 май шамоли зиёде мевазид. онҳо маҷбур буданд шаб ва рӯз ҳаракат кунанд. дар яке аз баландиҳо Бек дигар чашмонаш намедид. Роб ба ӯ гуфт: ҳамин ҷо ист то баромадани мо. нафареро мефиристам, туро боло мебарад. онҳо аз ҷариҳо гузашта боло мешуданд. дар он баландӣ ва сардиҳои тоқатфарсо хаткашон Даг сулфаи бисёр мезад. бисёриҳо ба қафо баргаштанд. сайёҳон ба боло ҳаракат мекарданд. Анатолий Букреев тавонист аввалин шуда ба нуқтаи баландтарин дар ҷаҳон барояд. як сайёҳи дигар ва рӯзноманигор Ҷон ҳам бо ӯ буд. онҳо ба баландӣ баромада дар ин минтақа парчами худро гузоштанд. Роб Холл ҳам расид. дигар мунтазири Даг намонд. кӯҳнавардон ба қароргоҳи асосӣ хабар доданд ки мо тавонистем қулъаро фатҳ кунем. ҳама ба поён фаромаданд. Роб Холл монд. ӯ қарор баровард ки то омадани хаткашон Даг мемонад. Кот Фишер ва дигарон ҳам расида ба санг даст мезаданд. онҳо баллони кислородро аз назар мегузарониданд, аммо дар ягон тои онҳо дигар захираи ҳаво намонда буд. дар ин баландӣ норасоии ҳаво ва нафаскашӣ хело мушкил буд. Роб ҳангоми фаромадан бо хаткашон Даг бархӯрд. Даг бисёр орзуи инро дошт ки як бор қулъаро фатҳ кунад. мегуфт: 3 маротиба мешавад ки наметавонам. Роб ба ӯ кӯмак мекард то орзуҳояшро амалӣ гардонад. онҳо ҳарду 4 соат мешавад ба боло мебароянд. онҳо 2 соат вақт доштанд ба поён фароянд. ҳаво хело ноустувор шуда истода буд. дар охир ӯ тавонист орзуҳояшро амалӣ гардонад. захираи ҳавои Даг тамом шуда истода буд. ӯ бо мушкилӣ нафас мекашид. гурӯҳи фаромада ба наздикии Бек расиданд. ӯ дигар чизеро намедид. онҳо ба поён мефаромаданд. Роб ба алоқа баромада гуфт: як нафар баллони захираи ҳаворо барои Даг биёрад ки ӯ нафас кашида наметавонад. як нафари онҳо ба боло баргашт. Кот Фишер ҳам аз бемадорӣ ба барф даромад. ба ӯ ҳам ҳаво лозим буд. ӯ ёрдамчиашро ба поён фиристод то Анатолий Букреевро ба наздаш фиристад. бисёре аз кӯҳнавардон метавонистанд бе кислород ба боло бароянд. Роб Дагро бо ресмон ба поён мефиристод. ҳангоми ноустувор шудани ҳаво дигар ҷоеро дида наметавонистанд. Даг ресмонро раҳо карда ба ҷарӣ афтод. он нафар баллони кислородро ба Роб расонд, аммо дигар хело мушкил буд. Кот Фишер ҳам аз хунукӣ ях карда буд. сайёҳони дигар хостанд барои кӯмаки дигарон баргарданд, аммо хело мушкил буд. наметавонистанд. як нафари онҳо лағжида дигаронро тела дода ҳама ба поён рафтанд. ҳамаи ин сайёҳон он қадар монда шуда буданд ки ҳаракат кардан мушкил буд. онҳо тавонистанд ба қароргоҳи чорум баргарданд. натавонистанд дигаронро наҷот бидиҳанд. бо ноустувории ҳаво нигоҳ накарда Анатолий Букреев баргашт то нафарони дигарро наҷот бидиҳад. ӯ як сайёҳонро наҷот дода ба қароргоҳ мебурд. нафаҳмиданд ки Бек зинда асту дар ҳолати баде қарор дорад. Роб ва нафари дигар хостанд кислородро пайваст кунанд, аммо аз хунукӣ ҳаракат карда наметавонистанд. онҳо якдигарро ба оғӯш гирифта хостанд ҳароратро нигоҳ доранд. ҳамон ҳолати гипертермие ки духтур гуфта буд ба амал омад. онҳо либосҳояшонро кашида мепартофтанд. саҳар духтур бо ратсия садое мешунавид. Роб зинда буд, аммо худро ҳаракат дода наметавонист. аз қароргоҳ бо ҳамсари Роб алоқа баромада ӯро бо Роб пайваст карданд. хостанд ки ӯ садои занашро шунида барои зинда мондан мубориза барад. нақша ба кор рафт. ӯ ҳаракат кард. наҷотдиҳандаҳо дигар натавонистанд ба боло раванд.
онҳо баргаштанд. ба роб ба алоқа баромада вазъиятро гуфтанд. роб дигар мунтазири наҷотдиҳандаҳо намонд. мегуфт тақдирам ҳамин будааст. кӯҳнавард ба замин хобид, ҳоло ҳам мунтазир буд. ӯро боз бо занаш пайваст карданд. суханҳои охирашро дар бораи духтараш ва номонданаш мегуфт. онҳо дар охир падруд гуфтанд. аз байни ҷасадҳои яхкарда бек зинда баромад. дар қароргоҳ ӯро мурда эълон карда буданд. ҳатто ба оилааш хабар дода буданд. ӯ бо сармозадагии худ нигоҳ накарда тавонист ба қароргоҳи чорум равад. дастони сармозадаашро ба оби гарм мегирифтанд. лётчикҳо тавонистанд чархболро ба қароргоҳи чорум бурда бекро наҷот бидиҳанд. дастони сармозада ва ками бинии ӯро ампутатсия карданд. нафарони зиндамонда тавонистанд ба қароргоҳи асосӣ баргарданд. онҳоро аз он ҷо ба хонаҳояшон гусел карданд. бо ҳамин филм бо нишон додани аксҳои нафарони ҳақиқии ҳалокшуда дар соли 1996 ба охир мерасад. ҷасади онҳо то ҳол дар баландии қуллаи эверест қарор дорад. бо ҳамин роб холл ва нафарони дигари гурӯҳ ҳалок шуданд. филми ҳуҷҷатии эверест буд ки дар асоси ҳодисаҳои ба амаломада ба навор гирифта шудааст ва маълумоти кӯтоҳе буд дар бораи ин саргузашт ва филм. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода шудааст. ба ссилкаи дар описания буда ва ба комментария даромада ссилкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. дар охир ҳама фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. агар наворҳои мо ба шумо писанд бошад, метавонед лайк монед ва обуна шавед. хайр, то наворҳои баъдӣ. худо ёру мададгоратон.